ва телеграм низ воситаҳои муҳим барои муҳоҷирон. агар аблава биқапа таваллуд 1998 новобаста аз рӯе ки работа набоша. салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълум аст дар чӣ масъала суҳбат мекунем. хоб бародарои азиз ва гиромӣ қадр, кадом нафаред ки мехоҳем бидонен аз Россия депортатсия дорен ё ки надорен, номери WhatsApp мебурад, дар WhatsApp бинависонен, проверкаи запретҳо мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: Федератсияи Русия назорат аз болои шабакаҳои иҷтимоӣ ва дар умум интернетро рӯз то рӯз пурзур мекунад ва аз ин барои муҳоҷирон, аз ҷумла онҳое ки аз Тоҷикистон ҳастанд, мушкилот меорад. гуфта мешавад ки аз моҳи феврали соли 2026 аллакай WhatsApp дар Федератсияи Русия маҳдудият ворид карда буданд ва телеграм низ воситаҳои муҳим барои муҳоҷирон боқӣ мемонад. аммо азбаски онҳо дар Русия маҳдуд шуданд, роҳи ягонаи истифода аз онҳо ин VPN мебошад. ва инак Федератсияи Русия ҳушдор дод ки телеграм низ дар Федератсияи Русия шурӯъ карда аз 1 апрел пурра баста мешавад. дар Федератсияи Русия гуфта мешавад ки барои истифодабарӣ аз VPN барои шаҳрвандони хориҷӣ ҷарима таъин мекунанд. яъне барои YouTube тамошо кардан ё ба WhatsApp гап задан ё ба Telegram бисёри нафарҳо истифода мебаранд аз VPN. ба ҳамин хотир дар вақте ки истифода мебарен ҳамин чизам бо эҳтиёт бошен, ба хотире ки махсус дар метроҳои шаҳри Москва ва Санкт-Петербург рейдҳо ташкил кардагиянд, метавонанд телефонҳои шуморо проверка кунанд ва ҳамин приложениеро ки диданд аллакай ҷарима таъин кардан мумкин аст. яъне гуфта мешавад аз рӯзи 1 апрели ҳамин соли 2026 Telegram низ ба мисли WhatsApp дар Федератсияи Русия кор карданаш мушкил мешавад, бигем ки маҳкам мешавад. ин буд як информатсияи нав хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳоро мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародарое ки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзарем, ширкати Саид граница тахфифи калон кардагия граница бо нархи бениҳоят арзон мебарад. марамад номерош мебурояд, дар WhatsAppаш бинависонем ки очират гарени бисёрай ва шуморам барои нархи арзон ҷои худтона брон кунед, граница бигзаред. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорумон, барои чӣ ҳозиро кам видео кардесем? кӯшиш мекунем ки каму беш информатсияҳоро сари вақт пешкаши шумо бигардонем, лекин аз сабабе ки боз мақсад кори асосии мо интернет нест, ҳозирашда ба дигар корҳо машғулем ва ҳамин хотир видеоҳо камтар шудагияй ва умедвор ҳастам ки дастгирии шумо ранги пештара ҳам хеле хуб мемонад. иншааллоҳ морам барои шумо кӯшиш кардан мегирем. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорубон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шид ё ин ки не? фармон аллакай ба имзо расидагияй, насиб карда боша бо пага видеои аловида мекунем ва пуррамаша мефаҳмонем, касе ки огоҳ нест. як нафари дигар нависонда ки салому алайкум ака, мара патентам 19 май буд мешавад. ман ҳозир Тоҷикистон омадагиам, чанд қабат гашта бирам патент метиҳам. агар ки то ҳамин биромаданта аз Россия ти ягон проблема надошта бошӣ, мисол бе ягон штраф биромадагӣ бошӣ, бе ягон проблема биромадагӣ бошӣ, ҳозир боз метавонӣ сафар кунӣ бирай. тоҷикони дунё нависонда: салом акаи Сорубон, аллоҳ нигаҳбонат бошад. агар аблава биқапа таваллуд 1998 моҳи август одам нараса берозигии ман бурдан метавонам. бародари азиз, 1998 моҳи август, яъне ки агар дар и августу 27 сола бошай, дар баҳори тира даъват мекунанд ва агар дар августи гузашта 27 сола кашидагӣ бошӣ, аллакай озод ҳастӣ бе ягон проблема. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорубон, хабар оиди авфи муҳоҷирон ҳаст ё нест? дар масъалаи авфи муҳоҷирон ҳозирашда ягон информатсия нест. мавзунаи Мирзомурод нависонда: салом ака, ман мехоҳам ба Москва ба назди шавҳарам бо духтарам равам. ман агар частник гузарам мигратсиониро регистратсия карда метавонем ё не? дар бораи ҳамин частник гузаштан маълумот медодем. регистратсия кардан бале, тамоми мигратсиони вақти гузаштан аз аэропорт шумо ки дастрас мекунед, новобаста аз рӯе ки работа набоша, регистратсия кардани шумо ҳатмия, яъне ки имконпазир ҳаст. Тағоев нависонда: ассалому алайкум бародар, ман 8 моҳ мешавад ки омадагимам. патента сипорида будам, отказ кардам. гуфтанд ки
соли дига биёман бояд чикор кард? Мумкин вақтҳои пеш патенти та аннулирова шидагӣ ҳастад. Ба ҳамин хотир вақте патент аннулирова шидагӣ боша отказ мебиёяд, яъне ба шумо патент дода намешавад. Буран нависондаед. Салому алайкум ака. Як касро се кас зананд. Чӣ ҷавобгарӣ мешавад? Уголовный кодекс, тибқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. Агар ки ҳамин як касам ба муқобили се нафар ҷанг карда боша, тибқи моддаи 237 кодекси ҷиноӣ ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Ва агар ки аз тарафи як нафара ягон зӯроварӣ набоша, ягон таҳдид набоша, ягон проблема набоша, нисбати ӯ се нафар метавонанд вобаста аз ҷароҳатҳои бардошта, мисол тибқи моддаи 110 то 116 парвандаи ҷиноӣ оғоз бикунанд. Яъне ҳамин пунктҳоро нигоҳ мекунанд, вазъияти ҳамон саломатиро нигоҳ мекунанд, вазъияти зарар овардан ба саломатиро нигоҳ мекунанд. баъдан нисбати шаҳрванд парвандаи ҷиноӣ оғоз карда мешавад. Зинда ва сарбаланд бошен. Барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. Агар ки саволотон боша бародари азиз, дар комментария бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.